ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico сар шудагӣ то BMW тройкара мебошад ки мошинҳои шумо ҳам мекофта будем дар ҳамин ҷамъ ҳастад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шавад, дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2110 ки соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензине. коробка передачи механика нархаш 24000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 166000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. задни камера дорад, монитор дорад, сидени обогрев мебошад. яксола ҳуҷҷат дорад. боз срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Hyundai Starex соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Бобуҷон Ғафуров. авиомотораш 1.8 литрае. сӯзишвориш дизеле. коробка передачи механика мебошад ки нархи мошин 25000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 159000 рубл мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 6 моҳи дигар техосмотраш мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Zafira соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.8 литрае. сӯзишвориш бензин газе. коробка передачи автоматика нархаш 48000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 36000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. мошин тоза ки ягон камбудӣ надорад. балонош наве қатъи дискош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шавад, дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум Hyundai Atos соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Кулоб. авиомотораш 1.3. сӯзишвориш бензин газе. коробка передачи механика нархаш 12000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 76000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум МТЗ Беларус 82 солаш 2011 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар Хуҷанд. нархаш 130000 сомонӣ мебошад. трактора ҳамаи ҷош радное ай Россия овардагианд соли 2011. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Daewoo Nexi соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд. авиомотораш 1.6 литрае. сӯзишвориш бензине. коробка передачи механика нархаш 22000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 140000 рубл мешавад.
пробегаш 231 000 километр аст ки мошин растамошка кардагӣ нест, рангаш кабуд аст, кӯзаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар Москва агар харидори аниқ бошед, меёрашад Тоҷикистон. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Lexus соли бароишаш 2017 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 5 литраи сӯзишвориш бензине. коробка передачи автоматика. нархаш 112 000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст, кӯзаш седан. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад. задни камера дорад. обогрев сидений мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт. ҳаштум, Volkswagen Beetle соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2 литраи ки сӯзишворӣ бензин, коробка передачи автоматика. нархаш 18 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 115 000 рубл мешавад. ранги мошин кабуд аст. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Opel Hatchback соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. объём мотораш 1.6 литрай. сӯзишворӣ бензин газ, коробка передачи механика. нархаш 23 333 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 149 000 рубл мешавад ки ранги мошин зард аст. мошин зурай, мотораш зверай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, ВАЗ 2107 соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. объём мотораш 1.5 литраи сӯзишворӣ бензин газ, коробка передачи механика. нархаш 13 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 83 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Dodge Charger соли бароишаш 2012 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 3.6 литраи сӯзишворӣ бензин, коробка передачи автоматика. нархаш 128 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 818 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш седан. мошин айвагон аст, срочно фурӯхта мешавад. аз автосалон гирифтагие ки дига арзон намешавад. нав растамошка кардагие. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Daewoo Tico соли бароишаш 1996 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҳисор. сӯзишвориш бензин газ, коробка передачи механика. нархаш 14 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 89 000 рубл мешавад. ранги мошин чернил аст. мошина документош яксола мебошад. мотораш нав кардагӣ бо савдо мешавад агар харидори конкрет набошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз. 13. BMW Troika соли бароишаш 2014 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.8 литрай ки сӯзишвориш бензин, коробка передачи автоматика. нархаш
205,000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солаш 2014 Naked дуруну берунаш 2019 кардагӣ. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. Дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед.